Салом алейкум дӯстон азиз. Инак портер навбати мо 14 ба 15, бирка 14 ва иш 15. И портер ракаш медонем ки як бародар худаш интихоб кард, худаш пайдо кард. Мо рафтем, просто вай кардем. Харидорӣ кардем через компания худмон, барои экспорт туғрӣ кардем. Амаша ай дигар шар гирифта овардем, дастори дида буде ку гирифта овардем. Мошинча беҳад на ҳолати хуб аст, состоянияш беҳад хуб, нархш баландтар гирифта. Ҳай марда худаш вибр кард. Нигоҳ кунед, бениҳоят мошинча тоза ай. Хеле гуфтач ки кам ай мошино. Фақат меша ки дар борона итнка ҳеч чизи сериёз нест. Вообще миёд алиш кардан $200 ай пачка ай завод задан. Немтуну кора фақат инами. Неметунем кора ки ма совет шудам гучи расход накисат фоизе серно я бор борон узана бо ам хел мешава. Фақат куҷош ай кишидаги ранг хурдаги намиҷаш кам тарак бигем алиш кардаги ва ранг хурдаги инами час ва инамиҷаш намедонам дар камера дёр ҳаст не и хел намоён нест инами часшам ранг хурдаги. Мошини хуб 2014 ва 15 электропакет. Бисмилlah. Чӣ дора инҷа мебинем? Мультирул, печка, кондитсионер, шашкорса механик, подогрев сидельнё, август, USB. Ҳамаш қоидави мошинча. Ман худам лично я гирифта карда овардам 300 километр будам. Хеле беҳад мошини состоянияш хуб. Бениҳоят худам да гарани маъқул шид. Боша шахсое ки намехеле одамотон ё хитон дар Корея намедонё ки хитонам набоше метавонед сайто букове ба мо муроҷиат кунед. Мо рафта намехел гирифта экспорт карда ҳаққи хидмона мегирем. Ё ки бухое ки намехели состояние машино ма примерно нархира мегум нархи хато накунам. Лучи ман нависон мушда чӣ мешава обши расход қати тобор кардани контейнера. И доставкаш баъдин. Барои дӯстон бошад ягон кас хоҳишмандо марҳамат заказ кунед портери хуб. Мошин қимата дар ҳақиқат қиматаш шояд ки ба нархи Тоҷикистон ғалта ва ё баръакс може 10,000 қиматаш ғалта не ки дар ҳақиқати тозаи бародаро. И чизе ки ҳаст иҷа и фарқ дора авое ки вагон мекунан Тоҷикистон да. Барои ки оҳани пусидагира тоза ки краска ки сероно долга намерава. Хитония медоне. Барои ҳамин ина дӯстон бошанд шахсое ки хоҳишманд марҳамат бо калпакам доштади хел калпакҳои вай буда. Балоношон дар ҳолати нормали ёш қариб ки 100% балонои қибош. Запаскаш пачка ай. На запаскаш пачка ёли чанга дидаги нест. Мошинчаи нағз. Оша бародар. Раҳмат барои боварӣ кардед. Иншаллоҳ ки рӯзои наздик рӯиш мекунем бо рӯӣ кардан бор кардан контейнерда хабардор мекунем. Саломат бошед.